салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Дар наҷа мо барои шумо чихел халатои балшимеркаро сёмка кунем. Инамҷа дар як халати новинка омадагиай Versace калон то размери 60 дора. Нархиш 200 сомон. Нархи дона ҳай. То касе ки заказ мекуна, мисол опту мегира, хати фушанда договор мекуна, бо арзон метавона ки харидорӣ куна. Наҷада киса доран ҳамаш Versace задаги то размери 60 пуша метавонем ки муроҷиат кунем, харидорӣ кунем. Маълумот бинем. То чиша ҳастай. То размери 60 пуша. Ана ҷаи киртод чӣ ном доранд? Киртои ламиражи 150 сомона. На маълумот бибинем пешошуна. То размери чанда доред напа? То размери 60, 58 то 60 ламираж пус. 48 ай 48 то 60 будастай. Ай 48 то 60 пуша метавонем ки мо номерои телефонмона мемонем. Шумо метавонед ки занг бизанед. Ама кадоме ки апҳои гузбала дорум ку дар интернет менависен 60. Ана биёен ҳаминҷода харидорӣ кунед. ҳафтум дарвоза меоен. Бозори Корум, бозори Нав, рияди чандумай? Шашум риядай. Шашум рияд. Чанд расветка дорад кирту? Инами ҳамаи расветкаша дорад. Чӣ ранги шумо да мефора? Савзай, сирхай, кабутай, чернилай, бардовияй. Ҳамиҷа шумо ёфта метавонед. Ана ҷада бо пушта дора иёра халат мекунед ё кирта? Киртои спортивни, а? Анам хебу гардоншон ши. Спорт стил ана? Ё бекапшонан. Нархи иё 150 сомон. Материалшон ламиражай? Материалшон бамбук дастай. Материали иё бамбуки. Тон қоидави. Я бор дига майра чия нишон метам шуморо? Амира айдур нишон метам. Ами ки 60 шуда халати Versace 200 сомон. На касе ки заказ мекуна марҳамат. То размери 60 шуда шумо биёед гап занед. Инҷода хай чиш бисёр аст. Расветкош бисёр аст, не ки ҳами чизе ки мо овардем нишон додем. Ана ми халата. Халатаи пас. Ана ҷа ки шумо мебинед, иё ламираш халат мегана. Халат чӣ? Кардиган халат. Кардиган халат дастай. Нархшон 200 сомон, нархи дона. Анаиҷада ё чӣ дорам? Бе чӣ ҳам астай? Бе капшон ҳам аст? Бе капшон надошта будастан. То размери 58 дорам. Ана ташон нехели то поёна чӣ дора? Вале ороишот задагиай Google. Ё халат кардиган халати Google. То размери 58 пуша метавонед ки заказ кунед. Мо шумо доставка мекунем. Ина маълумот бибинем. Иҷода се расветкаш мондагиа, се расветка дорем. Ҳозир ду расветкаш мондагиа. Аҷоибиш ҳамияе ки инаёҷа бо халат чӣ дора? Замок дора. Замокша мекашӣ, остинта майда мекунӣ. Ина нигаҳ кунед то буҷура замок дора. Бо хоҳӣ агар остинат чӣ шава, бо то тора метавонед ки тангш кунӣ. Анда кушод карда метавонед шумо ми. Чизе ки мо нишон додистем. И қарор дора дар бозори Корун, шашум дарвоза, шашум рияда. Шашум рияда меоед. Инҷа ки омадем, шумо харидорӣ карда метавонед. Қайҷада бо чизи зури-зуриш дар ин тарафай, иноз мо нишон метем. Наи киртоай, киртои Туркия. Ё то размери чанда дорем? Ай 48 то 54. Ай 48 то 54 будастай, ё то за оригинали туркӣ. Нархи дона чанда яка? 220 сом нархи донаш будастай. Ина маълумот касе ки харидора, ҳай иҷа ҳами чизи новинка ҳами хела, ҳами хара. Ҳам барои ҳами қачиз мо шуморо ина маълумот додем, касе ки мехоҳа маълумот занг бизана, мо доставка шумода мекунем чизои новинкаро.